Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. гузор шуд системаи вар ҳам дар ин бозӣ насб шудааст дар доираи ҷоми конфедератсияи футболи осиё ро аз курсии эҳтиётӣ оғоз хоҳад кард. дар мавсими имсолаи лигаи олии кишвар ба даст оварад ба равшан чӣ гуна бозӣ мекунанд. тиме ки моро дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё муаррифӣ мекунад. Дастаи равшан дар майдони худ бо марв, албатта ин бозӣ дар хеле хуб вуҷуд дорад. Амирҷон Сафаров дар ҷаримагоҳи дастаи Файзканд зарбаи ӯ ва Муҳаммадшариф Саидхоҷа дар назди туп партоби хеле баланд ба ҷаримагоҳ ва гол. ҳисоб 1-0. Амирҷон Сафаров. имкониятҳое ки дар бозии муқобили Марв буд истифода нашуданд ва ҳоло дар муқобили дастаи Файзканд истифода шуд. Албатта Файзканд Марв нест, вале ба ҳар сурат идома додани ҳамла ҳаст. Муҳсин Абдуғаффоров бисёр паси хуб, ҳоло Феумба пас ба ҷаримагоҳ, имконияти зарбазанӣ ва гол. ҳисоб 1-1. Дақиқаи 19 рақобат ва бисёр як бозигузории хуб ҷавоб гуфтанд ба бозигарони дастаи ҳариф. Онҷо паси Муҳсин Абдуғаффоров бисёр олӣ буд. Баъдан капитани дастаи Файзканд ҳам хеле хуб ҳунарнамоӣ кард барои пас додан ба ҷаримагоҳ. ва инҷо дифоъгарони дастаи Равшан бозигарони дастаи Равшан мехоҳанд ба ҳамла раванд. Акбар Алиев каме иштибоҳ ва бисёр зарбаи сахт ва он ҳам аз ҳамлаи дастаи Равшан, имконияти бисёр хуб ва голи зебо бо иштироки Муҳаммадшариф Саидхоҷа. таъҷҷуб мекунем бинандаи азиз. Партоби хеле баланди Самуил Офори, Амирҷон Сафаров ва бо пои чап тӯбро зарба. Партоби хуби ӯ Амирҷон Сафаров, фурсат барои дастаи Равшан, зарба ва дарвозабони Иброҳим Исмоилов бозигузорӣ анҷом медиҳанд онҳо. Муҳсин Абдуғаффоров зарба ва гол. ҳисоб 2-2. аммо чи аст? На, инҷо гол ҳисоб карда мешавад. ва ин аз зарбаи ҷаримавӣ ҳисобро баробар карданд. ва инҷо бозигари рақами 9 дастаи Файзканд дар офсайд набуд бинандаи азиз. Гол ҳаққу ҳалол ба дастаи меҳмон аст. Тими Файзканд дошт ва бисёр баҳсҳои зиёд ҳам дар ин бозӣ ба миён омадааст. идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, Акомади зарбаи ӯ вале муқобили дастаи Истиқбол пирӯз шуд. ҳоло имконият барои дастаи Равшан, зарба ва гол. ҳисоб 3-2. ҳисоби 2-1-ро нигоҳ доранд ва ҳоло ҳисоб 3-2 шуд. зарбаи Евгений Гритсенко аз марказ. инҷо бисёр паси хуб аз ҷониби Ҷозеф Акомади бо омаданаш ин форбоз аллакай Акомади паси бисёр ҳам хуб, фурсат барои форбозони дастаи Равшан. 3 нафар партов ва Сафаров. инҷо чунин бозиҳои муҳим дар майдони футбоз буд. як вазъияти хафнок ва инҷо Гритсенко Ваненго. идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, фурсат ҳаст барои онҳо ва бубинед ки чӣ гуна бозигузорӣ, имконият, партоб ва Муҳаммадшариф. идомаи ҳамлаи дастаи Равшан ва бозам ҳеҷ кас нест ва фурсати бисёр хуб пас ба Акомади ва ҳисоб 4-2. аммо офсайд бинандаи азиз, бисёр аҷиб. бахтовари Хуршед ва имконияти идома додани ҳамла ҳаст. Тоҳир Малодустов, фурсат барои ӯ, Муҳаммадшариф Саидхоҷа ва гол. ҳисоб 4-2. биёед мебинем чӣ гуна Тоҳир Малодустов тӯбро гирифт ва он метавонист ба бозигарони дигар ҳам пас бидиҳад. аммо зарбаи кунҷи навбатӣ барои дастаи Файзканд, партоби хеле ҳам баланд, имконият ҳаст ва бисёр зарбаи хуб тӯпа паҳлӯи дарвозаи дастаи Равшан бармехӯрад. Арсен Обама, партоби ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан ва инҷо имконият барои Файзканд ва бубинед ки боз ҳам як дар бозии имрӯза бошад. партоби хеле баланд ва зарба зада мешавад бо сар, он ҳам Муҳаммадшариф Саидхоҷа. бинандаи азиз, ҳаминтар бозӣ дар НМС. бо мо холмурозада будам ки бозиро барои шумо шарҳ додам. то гузоришҳои навбатӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.